ассалому алайкум дӯстон, субҳатон ба хайру шодӣ бошад. Рӯзи хубе дошта бошен. Ниҳоят ба ҷанговари тоҷик Лоиқ Раҷабов дар ташкилоти Eagle FC рақиб ёфтанд. Дар ягон ҷо ба ҳузур ishta лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Лоиқ Раҷабов бар зидди ҷанговари амрикоӣ Зак Зейн рӯзи 29 январ дар турнири Eagle FC 44 дар шаҳри Майами, штати Флорида набард мекунад. Лоиқ Раҷабов 31 сол дорад. Қадаш бошад 1,75 см аст. Лоиқ дар корномаи варзишии худ 15 ғалаба, 4 бохт ва 1 мусовӣ дорад. Аз 15 ғалаба 11 тоаш бо тариқи ғалабаи зуд ба даст оварда шудааст. Хотиррасон мекунам ки дар набарди охирони худ Лоиқ Раҷабов дар финали Гран-при PFL 2021 аз ҷанговари бразилии Табор Рауш Манфио шикаст хӯрда буд. ҳамакнун Лоиқ дебюти худашро дар Eagle FC пешкаш тамошобинон мекунад. Маълумот оиди рақиби Лоиқ Зак Зейн ҷанговари амрикоӣ бо лақаби God's Warrior мебошад. ӯ 32 сол дорад. қадаш бошад 1,78 см аст. дар корномаи варзишии худ Зак Зейн 15 ғалаба ва 9 бохт дорад. аз 15 ғалабаи худ 14 тоаш тариқи ғалабаи зуд ба номи ӯ сабт шудааст. ӯ дар ду муҳорибаи охирони худ ғалабаро ба даст овардааст. хотиррасон мекунам ки айни ҳол Лоиқ Раҷабов дар Амрико дар толаи варзишии Stanford MMA машқу тамрин мекунад. Лоиқ Раҷабов чанд рӯз пеш дар пахши мустақим гуфта буд ки ӯ ҳоло бо ташкилоти PFL барои 1 соли дигар шартнома дорад. дар ташкилоти Eagle FC набард кардан ин бохти охирони худро рӯйпӯш кардан мебошад. айни ҳол Лоиқ Раҷабов дар толаи варзишии Stanford MMA бо ҳамроҳии мураббии худ Хенри Хуб ба дебюти худ омодагӣ дида истодааст. ба Лоиқ Раҷабов дар ин муҳорибаи навбатӣ ғалабаи дурахшон ва асос бе ҷароҳат ғалаба карданро орзумандам. агар ғалабаи Лоиқро интизор бошӣ, пас дар комментария Лоиқ ба пеш нависон. ман ҳамаша мехонам ва беҳтариношда лайк мемонам. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷиҳони MMA. чанд лаҳза пас дар барномаи навбатӣ чига во мехӯрем. то видеоролики навбатӣ, хайр. Дастпӯшако даста накафатанда, душмани тоҷик удара қапатанда, ҳаракат ба пеш қати каманда, ҷони мадахеш ҷонам амватанда, парчами тоҷики боло и сарда и фахре ма бародар